салом бинандаҳои азиз, умедворам хубед. имрӯз 1 март аст, рӯзи аввали фасли баҳорро бароятон муборак мегӯям ва Сарвинози Рӯҳулло ҳастам. То 10 дақиқаи дигар хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро бароятон тақдим мекунам. Соат дар душанбе 11. имрӯз дар барнома мансабдори афғон гуфт дар қочоқи тилло ва миллионҳо доллар аз Афғонистон ба Тоҷикистон даст надорад. ҳалокати як муҳоҷири тоҷик дар Русия. соли гузашта 300 тобут овардаанд. барои ҳамла ба Капитол беш аз 300 нафар муттаҳам шуданд. мирзо Катавозай, муовини раиси парлумони Афғонистон, гуфт дар қочоқи 90 кило тилло ва 15 миллион доллар аз Афғонистон ба Тоҷикистон ва кӯшиши бурданаш ба кишвари севум даст надорад. вай ки ҳоло дар Душанбе қарор дорад, рӯзи 28 феврал дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт: чунин як чизе вуҷуд надорад, чун ман сиёсатмадор ҳастам, на тоҷир. ин дар ҳолест ки баъзе аз расонаҳои Афғонистон гуфтанд 90 кило тилло ва миллионҳо долларе ки дар Тоҷикистон кашфу мусодира шудааст, ба Мирзо Катавозай, муовини аввали раиси парлумони Афғонистон, тааллуқ дорад. телевизиони рақами 1 Афғонистон шоми 27 феврал дар гузорише бо такя ба манбаъҳои худ гуфт, Катавозай талош кард рӯи ин мавзӯъ сарпӯш бигзорад. муовини раиси парлумони Афғонистон дар вокуниш ба иддаои расонаҳои кишвараш гуфт, кулли хабарҳо дар ин бора ки чунин корро ба ман марбут медонанд дурӯғ аст. аммо рӯшан нагуфт ки чаро маҳз номи ӯ дар ин қазия гиреҳ хӯрдааст. суҳбати хабарнигорони Радиои Озодӣ бо Катавозай рӯзи якшанбе дар бинои сафорати Афғонистон дар Душанбе хеле кӯтоҳ сурат гирифт ва ӯ моил нашуд ки ба суолҳои дигар дар ин замина посух бигӯяд. мақомоти интизомии Тоҷикистон моҳи ноябри соли 2020 як гурӯҳи 7 нафараро дар фурудгоҳи байнулмилалии Душанбе дастгир карданд ки талош доштанд 90 кило тилло ва 15 миллион долларро ба Иморати Муттаҳидаи Араб интиқол диҳанд. мақомот дар моҳи феврали имсол тасдиқ карданд ки ин миқдор тиллову доллар аз Афғонистон омадааст, вале дар бораи соҳиби асосии бор чизе нагуфтанд. дар Афғонистон ин мавзӯъ замоне доғ шуд ки як ҳайати вулуси ҷирга рӯзи 27 феврал аз Кобул ба Душанбе омад. ба ин ҳайат Мирзо Катавозай низ шомил аст. расонаҳо тахмин заданд ки эҳтимол дар мулоқот бо ҷониби Тоҷикистон масъалаи тиллову долларро низ баррасӣ кунанд. як шаҳрванди 37-солаи Тоҷикистон дар садамаи нақлиётӣ дар Русия ҷон бохтааст. расонаҳои Русия бо такя ба манобеъи худ дар ниҳодҳои интизомии ин кишвар гуфтанд, ҳодиса шоми 26 феврал дар Санкт-Петербург рух дода, вале аз шаҳрванди Тоҷикистон ном набурданд. ҷониби Тоҷикистон низ ҳанӯз дар ин замина иттилоъ надодааст. як манбаи огаҳ дар идораҳои расмии Тоҷикистон гуфт, дар сурати тасдиқи хабар иттилоъи пурраро дар ихтиёри матбуот мегузорад. дар ҳамин ҳол расонаҳои Русия навиштанд ронандаи мошини Нексия ки шаҳрванди Тоҷикистон савори он буд, дар шифохона бистарист. ҳар сол дар Русия садҳо нафар аз муҳоҷирони тоҷик ба иллатҳои гуногун ба мисли садамаи нақлиётӣ, фалокат дар сохтумон, маризӣ ва қисме бо марги иҷборӣ аз ҷумла аз дасти гурӯҳҳои роҳзан ё қавмгаро вафот мекунанд. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон мегӯяд, соли гузашта тобути 300 шаҳрванди кишвар аз Русия ба ватан оварда шуд. дасти кам 50 тобутро моҳи июни соли гузашта тавассути роҳи заминӣ оварданд. муҳоҷирон мегӯянд, ба сабаби баста будани марзҳо баъзе аз ҷасадҳоро дар Русия дафн карданд. дар гузашта ҳар сол аз 600 то 800 ва бештар аз он тобути муҳоҷиронро ба ватан меоварданд. Нуру Туркел, нозири Комиссияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба озодиҳои байналмилалии динӣ, Шомил Ҳакимов, як пайрави фирқаи Шоҳидони Яҳворо ки барои 7.5 сол дар Тоҷикистон зиндон шудааст, зери ҳимояти худ қарор додааст. дар ин баёнияи Комиссияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба озодиҳои байналмилалии динӣ ки рӯзи 24 феврал нашр шудааст, гуфта мешавад, Ҳакимов дар доираи барномаи маҳбусони мазҳабии мавриди ҳимоят қарор хоҳад гирифт. Шамил Ҳакимов, як узви созмони насронӣ дар Тоҷикистон, мамнӯи шоҳидони Яҳво бо ҷурми барангехтани кинаву адовати милливу мазҳабӣ сентябри соли 2019 ба 7.5 сол ҳабс маҳкум шуд. ба гуфтаи мақомот, Ҳакимов ҷашни Наврӯзро мазаммат карда, онро мероси даврони оташпарастӣ номидааст. дар баёнияи Комиссияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба озодиҳои байналмилалии динӣ гуфта мешавад, Ҳакимови бемор аз соли 2019 дар зиндони пур аз маҳбус
нигоҳ дошта мешавад, ки бо иттиҳоми сохта ба 7.5 соли зиндон маҳкум шудааст. Созмони динии масеҳии шоҳидони Яҳво соли 1997 фаъолияташро дар Тоҷикистон қонунӣ карда, аз равияҳои фаъоли масеҳӣ шинохта мешуд. Фаъолияти ин созмони насронӣ соли 2007 бо як қарори Вазорати фарҳанги Тоҷикистон, ки он вақт идораи умури динро ба уҳда дошт, мамнӯъ эълон шуд ва додгоҳ низ ин қарорро тасдиқ кард. нахуст вазири Чехия гуфтааст, кишвараш метавонад ваксинаи русии Спутник Виро зидди коронавирус бидуни тасдиқи Оҷонсии Аврупоӣ оид ба доруворӣ истифода кунад. Ҷумҳурии Чех бо ҳудуди 11 миллион аҳолӣ аз пандемияи COVID-19 сахт зиён дид ва мизони сироятёбӣ ба вирус дар ин кишвар назар ба кишварҳои ҷаҳон хеле боло аст. Ба ҳолати 27 феврал дар шаҳри Прага танҳо 649 000 нафар ваксинаи Pfizer-BioNTechро гирифтанд. Дар ин кишвар ҳамчунон ваксинаҳои тавлид кардаи ширкатҳои Модерна ва AstraZeneca истифода мешавад. Оҷонсии дорувории Чехия бояд санадҳои ваксинаро омӯзад ва агар ин оҷонсӣ онро барои истифода тасдиқ кунад, Вазорати тандурустӣ ба таври истисно метавонад иҷоза диҳад, гуфтааст нахуст вазири ин кишвар. барои ҳамла ба бинои Конгресси Амрико беш аз 300 кас муттаҳам шуданд. ҳамла рӯзи 6 январ ва дар соатҳое рух дод, ки Конгресс пирӯзии Ҷо Байденро дар интихоботи президентии 3 ноябри соли гузашта расман тасдиқ мекард. мақомот гуфтанд ҳамлаварон ҷонибдорони президенти собиқ Доналд Трамп буданд. Ҷон Карлин, муовини додситони кулли Амрико, рӯзи 26 феврал ба хабарнигорон гуфт, дасти кам 280 нафарро Вазорати адлия дастгир кардааст. ба қавли ӯ, таҳқиқот дар мавриди афроди масъул бо суръату миқёси бесобиқа идома дорад ва масъулин бояд посухгӯ бошанд. дар ҳамла ба бинои Конгресс дасти кам 5 нафар аз ҷумла як афсари пулис ҷон бохтанд. бисёре аз ҳамлаварон бар асоси навиштаҳояшон дар шабакаҳои иҷтимоӣ дастгир шуданд. ба иттилои расмӣ, яке аз онҳо бо гузоштани видео ва ҳузураш дар байни ҳамлаварон ифтихор карда буд. баъд аз як ҳафтаи ҳодиса, Доналд Трамп бо иттиҳоми таҳрики ҳамлаварон бо импичмент рӯбарӯ шуд, вале рӯзи 13 феврал Сенат ӯро бахшид. комиссияи мустақили ҳуқуқи башари Афғонистон рӯзи 28 феврал гуфт, як фармондеҳи Толибон 3 узви оилаи рӯзноманигори кушташударо дар маркази вилояти Ғур ба қатл расондааст. рӯзноманигор Бисмиллоҳ Одил Аймоқ сардабири як радиои хусусӣ дар вилояти Ғур буд ва аз ҷониби афроди мусаллаҳи ношинос дар аввали моҳи январ кушта шуд. рӯзи 25 феврал афроди мусаллаҳ ба хонаи падари Аймоқ дар канораи Фирӯзкӯҳ ҳамла карданд. сабаби ҳамла ҳанӯз дақиқ нест. комиссияи мустақили ҳуқуқи башари Афғонистон хабар дод, ки илова бар 3 нафари кушташуда ҷангҷӯёни Толибон 4 нафарро маҷрӯҳ ва 3 узви дигари хонаводарора буданд. комиссияи мазкур аз мақомоти Афғонистон даъват кард, ки қазияро тафтиш кунад. масъулияти ҳамла ба хонаводаи Аймоқро ҳеҷ гурӯҳе бар дӯш нагирифтааст. рӯзи 26 феврал сухангӯи Толибон Забиҳулло Муҷоҳид гуфт, Толибон дар ташкили ин ҳамла даст надоранд. моҳҳои охир ҳамла ба рӯзноманигорон дар Афғонистон афзоиш ёфтааст. дар шаҳри Ӯши Қирғизистон рӯзи 28 феврал ба ҷонибдорӣ аз муовини пешин ва боздоштшудаи раиси хадамоти гумруки он кишвар Раимбек Матраимов тазоҳурот баргузор шуд. ба ҳисоби созмондиҳандагони тазоҳурот ба ҷонибдорӣ аз Матраимов дар майдони марказии Уш ҳудуди 15 000 одам ҷамъ омаданд, вале нозирони мустақил мегӯянд теъдоди тазоҳургарон тақрибан 5 000 буд. дар миёни эътирозгарон вакилони парлумони Қирғизистон, номзадҳо ба вакили парлумон дар интихоботи соли 2020 низ ширкат доштанд. ҳамаи ҷамъшудаҳо озодии Матраимовро талаб карданд. номи Раимбек Матраимов, ки бо лақаби Раи миллионер маъруф аст, дар силсилаи таҳқиқотҳои рӯзноманигории бахши қирғизии радиои озодӣ зикр шудааст. бинобар он хонаводаи Матраимовҳо дар чанд соли охир зиёда аз 700 миллион долларро ғайриқонунӣ аз Қирғизистон ба хориҷ бурданд. баъди нашри таҳқиқот зидди Матраимов парвандаи ҷиноӣ боз шуд. ӯ ва наздики 40 мансабдори хадамоти гумруки Қирғизистон дар ташкили нақшаи коррупсионии даромади пинҳонӣ ва ҳисоби гумрукӣ айбдор шуданд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 1 март чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдими шумо кардем. Матлабҳои аз ин ҳам бештарро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам саҳфаҳои он дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. То барномаи дигар, худо нигаҳдори ҳар яки шумо.